шаҳри Хуҷанд, мактаби рақами 10. саҳни мактаб тозаву озода. Ободониву тозагии даромадгоҳи асосияш диққати ҳар меҳмон, хонанда ва волидайнро ба худ ҷалб мекунад. ҳолати санитарӣ дар ин мавзеъ қаноатбахш аст, аммо паҳлӯи чапи ин мактаб вазъи нигаронкунанда дорад. сабаби асосияш панҷарабанд нашудани қисмати ҳудуди бинои мактаб мебошад. ин аҳволаша бинитон якумаш дуюмаш ана амин назорат намегирад. амин мактаб коргарои мактаб корашон не мебиён дарсашона метияну мебараванд. баъд аз мактаб бачаҳо онда мана инҷа футбол мекунанд, волейбол. мана все-таки вай барои бачаҳо амин кӯчава нагаштан аминҷа ободӣ кунанд. охе панҷарабандӣ нашудани паҳлӯи чапи мактаби рақами 10 боиси ҷамъ шудани гурӯҳи одамони майзада мегардад. ин ҳолатро сокинону роҳгузарон ҳамарӯза мушоҳида мекунанд. мегӯянд ки ин ҳолат боиси тарбияи нодурусти хонандагони мактаб ва бошандагони биноҳои баландошҷонаи маҳаллаи 32-юми шаҳри Хуҷанд мегардад. барои обод кардан якумаш мана амин решотка инҷа бай сахт карданашон дар кор. ҳар кас мебиёд баъзе амин ваё номашчи бомзоҳайко ва масто мана амту мебиён. мана инҷа скамейка тахта тайёр. мана инҷава мешинам. ин бачаҳо ҳама ҳамина мебинанд. ҳамина сахт карданашон дар кор. мана инҷава мана ҳамаша тоза карданашон дар кор. ҷудоям вай нашавад родителои ақла ҷех зада вай кунанд, субботник кунанд, чӣ бало. ин хел намешад аҳвол. се фарзанди Тахмина Муҳаммадиева дар ҳамин мактаб таҳсил мекунад. азбаски хонаи истиқоматиаш дар шафати мактаб ҷойгир аст, фарзандаш на аз даромадгоҳи асосии мактаб, балки аз роҳи сунъӣ ки худи хонандагон ташкил карданд ба мактаб мераванд. баъди хотимаи дарс боз ҳамин роҳ онҳоро то ба хона мебарад. бар замми ин ҳолати ғайрисанитарии инҷо барангезандаи ҳама гуна бемориҳои сироятӣ буданаш аз эҳтимол дур нест. чортарафаш кушода бутун ҳама ҷо беспорядка. ҳеҷки нигоҳ намекунад. чандта директор шуда нигоҳ намекунад мактаба. хаёл накунам бачаҳо инҷо охир афта девон қилиқ меша. инҷа бутун ба як аввал буд бо инҷа тоза кардан. худи муаллимо буронда инҷоҳои ҳамаи тоза кардан. корошон шурӯъ кара бурван намешад аҳвола бени. масъалаи ободонӣ дар мактаби рақами 10 яке аз мавзӯъҳои муҳим аст. директори ин муассиса Маҳмудҷон Абдурашидов мегӯяд, сохтмон ва корҳои ободонӣ муваққатан мавқуф гузошта шуд, зеро барои ҳифзи саломатии хонандагон маблағро барои захира намудани маводҳои антисептикӣ ва niqobu хлорҳо масраф карданд. яъне коронавирус боиси панҷарабандӣ нашудани як паҳлӯи мактаб шуд. азбаски COVID-19 фаро гирифт, барои ҳамин мо сохтмони мо камтар ба қиб монда шуд ва мо ҳама ҳаракат кардастем ки ҳозир барои бехатарии хонандагон кор кунем ва дар мактаб 4 адад табчин кунак, зиёда аз 100 дона дастпӯшакҳо, зиёда аз 1000 дона ниқобҳои яккарата, хлор, маҳлули хлори бо гиплохлорид ҳама захира карда шудааст. мо ягон хел барои ин чизҳо танқидӣ намекушем. ин мавзеъ тақрибан 200-250 метр бояд панҷарабандӣ шавад. эҳтимол меравад ки ин масъала то 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳалли худро меёбад. ҳоло бошад вазъи санитарӣ дар ин мавзеъ нигаронкунанда аст, чунки аз ҳисоби кушода будани қисмати чапи мактаб партавҳои маишӣ зиёд аст ва ба ҳолати санитарию гигиении ин макон ҷавобгӯ нест. соли гузашта мо беруни тарафи пеши мактаб саҳни мактабро пурра фасадашро ба охир расонидем, таъмиратшро. меҳнатхона бомаш пурра аз нав тунука пӯш карда шуд. бо ёрдами раиси шаҳра мо пеши саҳни мактаб зиёда аз 300-500 метр сафолак пӯш карда шуд ва мо дар ақиби мактаб мехостем ки тезтар ҳамин тарафи чапи саҳни мактабро деволбанд кунем, панҷарабанд. ҳозир 200 метр, зиёда аз 200 метр панҷарабандӣ карданамо лозим аст ва ин дар нақша ҳаст. сокинон мехоҳанд ҳарчи зудтар ин муаммо бартараф шавад, аммо ҳалли ин мушкилот бо маблағ вобастагӣ дорад. алҳол маълум нест ки кай хостаҳои сокинон бароварда мешавад. то панҷарабандӣ шудани роҳи чапи мактаб хонандагонро мебояд бо роҳи росту асосӣ таҳсили худро идома диҳанд.
гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотии Хабар.